ҷалабек нуров дар хуҷагии наврӯзи ноҳияи шаҳринав аз солҳои 60-уми асри гузашта ҳамчун коргари оддӣ, баъдан бригадир ва имрӯз ҳамчун роҳбари хуҷагӣ кору фаъолият мекунад. Тамоми парвариш ва нозикиҳои пахтаро хуб медонад. ӯ мегӯяд, ки нашунамои хуби пахта заҳмати зиёди шабонарӯзиро талаб мекунад. бояд қайд кард, ки хуҷагии наврӯзи ноҳияи шаҳринав дорои 1471 гектар замин буда, аз он 749 гектар обӣ ва боқимонда замини лалбӣ мебошад. имсол кишоварзони ин хуҷагӣ дар майдони 100 гектар чигити нави дӯстӣ кошта буданд, ки ҳосили дар майдонҳо буда аз самари фаровон дарак медиҳад. дар ҳамин хуҷагӣ пешина Ленинград кор мекардем. албатта хуҷагӣ калон мебошад. дар инҷа ҳамаи соҳаҳо киш карда мешавад. 1500 гектар замин ҳозир дорем. ҳамин 800 гектараш замини обӣ мебошад. хеле ки мебинем нисбати соли гузашта хеле нашанамош ҳосилгириш бисёр нағз мебошад. ҳозираш дар 80 сентир зиёд ҳосили пахта боварӣ аст ки мешавад. хеле ки мебинем гулам аст, шонаам аст. агар бо як 5 сентири дига агар худо хоҳад дар бораи ҳосил зам шавад, агар ваъда метем ки ҳамин сол ҳар як гектари пахтазор мо то 35 мерасонем гуфта ваъда метем. албатта деҳқони хуҷагӣ ба номи Ибодулло Меликмуродови ноҳияи шаҳринав аз хуҷагиҳои дигари пешқадами минтақа аст, ки дар парвариши зироатҳои гуногун бахусус пахтакорӣ таҷрибаи кофӣ доранд. заҳматкашони ин хуҷагӣ ният доранд соли равон ҳосилнокии пахтаро аз заминҳои обӣ ба зиёда аз 30 сентнер ва аз заминҳои лалмӣ ба 25 сентнер расонанд. пахтамон ҳозир мана чӣ нисбат тайёр шудагӣ. агар ният дорем аз ҳар як гектар 25 то 30 сентнери пахта гирифтани ният дорем. насиб боша имсол 2017 плана нақша 100% иҷро мекунем. масъалаи ҳамин коргарди пахтаба бием 3 бор озиқа додем. 2 сол шуд мо дӯстӣ мекорем. бисёр ҳамин ранги наманган 77 борем. ҳосилаш нақс, коракбастиш нақс, шона партои кам инҷа вай кам да табиат ба бисёр наздиктар. мо имсол мана кишти такрори 23 гектар нақша буд мо иҷро кардем. аз ҳамин 4 гектар карам коридем. истифодаи самаранок ва оқилонаи замин яке аз омилҳои бардошти ҳосили фаровон ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии кишоварзон маҳсуб меёбад. ба ин хотир кишоварзони хуҷагиҳои пахтакори ноҳияи шаҳринав мекӯшанд вобаста ба имконият аз ҳар ваҷаб замин пурсамар истифода буда бо ба даст овардани ҳосили фаровонии пахта дар пешрафти иқтисодиёт ва рушди саноати сабуки мамлакат саҳмгузор гарданд. зеро рушди соҳаи пахтакорӣ ба рушди саноати сабук, содироти маҳсулот ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд.